مور مور گاوت مزاق داره. در خونه کارتشکا نیست، پیاز نیست، ازوری کودکو شکوف ما یه بار گله میکنم. های میخرم تا تیزم را برم تیز که های کار ببرم دوشنبه برم کار برم. برای که از اوداش برآمده است علاقه بخش ما انجام میفته اینه که او حالا سرک کردیسه ادیخ تا باس کن از همون ماشین فرمادن قطعا جنجال داری چی مقصد داری آخه ای خدی دوشنبه ما آوردی گفته 2 کیلومتر راه 100 کیلومتر راه بوده گفتی باغ فرهاد شیرین میبرم کنی فرهاد شیرین باغ کنی باغ فرهاد شیرین با فکر چاپا کردیم هیچ کنا میگیری بخدا پگاش اترا سر میکده خونه خشتمان یه روز سرد میکده شالو جون در چشم من 16 ساله میتوی تعریفی بد نشود 18 ساله میتوی لکی تماشابین ما بسیار سوال میتونن که همین دخترک چند ساله باشد تا چلده جان میبینم با قوت زده ایستاده در زمین در حقیقت از اوداش تو میبروی الو امیر تو چیکار کردی؟ تو میدونی که بچه‌ها چند روز که بیکار خوبن کاری کارخانه موندگی ماشین پیدا کردی یگان شرکت رو گپزنان کردی که بچه‌ها رو از گرانیسه گذراند آخر حجتاشون رو تخ کردن لازم ها یافتم راستی گپ چند قدر بود در کوفتکوب همین گرانیسه بهترین بدم و حتما بهتریش پیدا کردم کامفورت پلوس های کدام شرکت؟ شرکتی کامفورت پلوس بهترین است به نهایت کمری 5 ماشینای زمانوی داره که به یگان کمبودی میرن گرانیسه را میگذرن میان دین اگ بچه‌ها روی کدگی بدم رفتن 100 فوجا گرانیسه گذشتن اومدن این خیلی باشد بچه‌ها رو سری وقت روان میکنه شد ما از تو زنگ انتظارم تستر حجتاشون رو گیرو بچه‌ها رو روان کن حتما نه یگان کمبودی نمیشود شخصانی که گرانیسه گذشتن میخواهند مرحمت به کامفورت پلوس مراجعت کنید ماشینای زمانوی این از صورت ماشینی اینجا میبره زنگ بزنید حتما سفری بی خطر خداوند یارو مددگارتون тамошобинони азиз ин нашри аввали ҳаёт бумеранг аст шояд ба ин гуфтаҳо ҳайрон шавед имрӯз мо номи барномаамонро ҳаёт бумеранг гузоштем ба он хотир ки дар ҳақиқат ҳастанд дар ҷаҳон мардҳое ки кори занонаро мекунанд ва ҳастанд занҳое ки дар ҳаёт кори мардонаро мекунанд вале аз чашмо пинҳон имрӯз бошад дар барномаи мо ягон сир пинҳон нест ва ҳама чиро шумо бо чашмони худ шоҳид хоҳед гашт дар дараи хушманзараи қаратоғ қарор дорем меҳмони барномаи мо як гули бисёр ҳам зебову ботароват аст бубинед ин гулро дар назар надорам гуле ки шумо айни ҳол дар навор мебинед гулдухтари зебои интернет оне ки бо ҳусну ҷамолаш метавонад дилҳоро ҷалб гардонад шаҳлу раҷабова аст ин актрисаи хушхиром меҳмони барномаи мо аст ассалому алайкум хуш омадед фақат нагӯед ки соҳиби хона ҳастед не соҳиби хона нест меҳмонам ол чақирда будам хуш омадед барномаи мо ҳаёт бумеранг аст шумо аз ин гуфтаҳо чиро мефаҳмед ҳозир дар давоми барнома мефаҳмем чӣ будааст яъне шумо гуфтанед ки якҷоя бо мухлисон мефаҳмем ки ҳаёти бумеранг чӣ маъно меравем барои сабти барномаи ҳаёт бумеранг аст моро пайгир бошед ҳаёт бумеранг аз чандин бахшҳои гуногун иборат аст ва дар аксарият ҷойҳо агар аҳамият дода бошед мардҳо ҳезум майда мекунанд занҳо ҳезумҳоро ҷамъ мекунанд дар ин ҷо мо бахши мардонаро ба шаҳло бовар мекунем ва ӯ дар ин ҷо кунда мекафонад ба қавле ва бо табари дасташ айни ҳол шумо дида истодаед ва ҳамин ҳезумҳое ки дар рӯи замин аст мекафонад майда мекунад ва ман онро ҷамъ мекунам баъдан мегузарем ба бахши дигараш шаҳло ту ози кори кардане ки ҳамин ҳезум дар сари ман майда мешавад ё ки ба поят мезанӣ маладес ман ҷамъ мекунам дар ҳақиқат бардоштани тавар душвор аст поятро назани бо бё беҳтараш кундаро кафон метавонӣ ту метавонӣ ту ҳама кора дасти ки меояд оҳо бё беҳтараш аз чуқуриш зан
аммо байнаш зан. короче ёд бигир ина беҳтарин агар ки ин дутаро кафонӣ бо ҳам хубтар мешавад. занҳо аз уҳдаи корҳои мардона мебароянд ва имрӯз мо шоҳид шудем ки шаъло тавониста истодааст шилобкат накунад. я шлюпка мехарам мебинам арақфат аз рӯю ҳамон акажон рехташмуч мебинам ба қувват зада истодаид аз замин. дар ҳақиқат аз уҳдааш ту мебароӣ. метавонӣ шаъло ками дигар кӯшиш кун. офарин. хаста даст шудӣ? борза қамаш намекардам дар ҳақиқат душвор аст. тамошобинони азиз, дар ҳақиқат даст боло мекунад шаъло ба фикрам. даст боло карде ки мардҳо ба ҳамон мардҳое ки деҳқон ҳастанд. кори мардако қимидаку кам гавза ҳезум ҷам ман ҳезум ҷамъ кардан мекунам, лекин дар шартҳои мебаъда ба ман кӯмак мекунӣ? ҳол мебинем чӣ қадр мекунӣ. Эй бача. ҳол ҷои мазоқи моро меям. О бале бале, о бале, ба пояд назани бо. Бо кития духтур мебарад. биёем бе духтур бигзарем. Аз- говатум фарёд дорад. аз ҳамин фарқиш сар аст, а? гаватам мазоқ дорад. бас бидагис ба худо. ҳавай охираш. ҳамина майдаку тамом. офарин. дар ҳақиқат аз уҳдаи кор набаромад ва билохира роҳи гурезро тай кард. тамошобин шоҳид аст ки шумо аз уҳдаи кор набаромадед. гарчанд ниму нимкола баромадед. дилаш боз сӯхт, бояд ҳамонро майда кунад. ба худо накунед хане. он қадар майда кард. охираш меган ку ушту дар охир лангидааст. вот оли ба поям мезадӣ. Резо. Газа гумчи. Газа. мебинам ки рафта рафта аз завдаи кор баромада истодааст. ин охирин ҳезм аст ки ту бояд дар шарти барномаи мо нишон диҳӣ. офарин. дар ҳақиқат кунда кафон будааст. бибинед ки кундаро дар як лаҳза чиқил канда пора пора кард. офарин шаълобону. бинандаҳои азиз мегузарем ба бахши дуюми барномаи ҳаёт бумеранг. меравем. бе перчатки ки охи. нохунон ба ман медорам. ба чокадаи намо духтаро бе перчатки мекам бе перчатки ки. ту гуфтаме ки якум нохунои ман як умр бай шавад? ҳеҷ гап нем. Я гӯй гов гарда. Негарди. охи қин будааст намешавад. Будай ҳо, низа кин ба буда. қадри шумо бояд расид замон. Бояд расем. Ба отсем. мешавад. қисми навбатии мо боз шарти дигар аст. биёед мегузарем ба шарти дигарамон. шояд ҳайрон шавед ки дар дасти ман чаро дост аст. имрӯз дар бахши барномаи мо ки алафдаравӣ ном дорад шаълобону иҷро мекунам. бибинем ки дар ҳақиқат кори мардонаро аз уҳдааш мебарояд. мисли деҳқоно алаф даравида метавонад ё ин ки не. месанҷем. марҳамат, ин дост аз шумо. ин замин аз шумо. ман рафтам. шумо медонед алафҳо. якум бор мебинам ки алафро аз байнаш дарав мекунам. алаваш мекарда гисан. ман натонам охи. кай охирон бор доста дар дастат гирифта гирифт? Ягон бор. ягон бор. бо нохуно тамайда накунӣ бо. Нахумарам хали.
مور مور نترس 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 در حقیقت رنگ مور است من حتی ترسیدم دست نبریدی چی؟ بریدم نبید ایگو دستش خونشی در حقیقت از تو دهقان میبره دختری دهقان میبره دست ما بریدم بختش رو قبیرم دست ما برم زمین میگینم تو زمین باید بتوه یاردمچی در کور نیسته قبضه که میگیری کو علافا رو جمع کن از گاوی که دو زدیسته فریاد زدیسته کو شهلو بیا شهلو بیا بیارم با پیش گاو میبره بس فکر میکنم که بس و اما علافا رو میبریم گاو رو از پیش دگی گاو از پیش دگی اوه پیش دادی تو میترسم نزدیک شدم خوش علافا تی رحمت میگه دیگه آواز نمیبره بردکش نکرد در حقیقت به نزد گاو میرویم و میبینیم که شهلو با گاو علف داده میتواند یا اینکه نه یاردم تیم ای چی میترسی؟ ما تصویج الله چی بسرش اصلا نمیکنی؟ تلفن داده نزند بو تای گوره به قچوب چرکه چی بود تو زنه کداگه ما بگی تسک برو همرا آخی شهلو من اینجا توضیح میکنم تیا بر پرابلم زندگی را بین در خونه کارتشکا نیست پیاز نیست ازوری کودکو شکوف من یا بر گله میکنم های میخرم تا تز همرا برو تسک های کار ببرم دوشنبه برم کار برم تسک همرا تا گوره برو تسک روزی دراز چیکار میکنی در خونه اگه کار نکدگی همین شما زنها خونه نیروبین همین خوک میشه و چنگ در رو تون نه او میشپن او شبخه مردن او نمیشپن مودا خشرو برو تو جوش چی؟ اینجا چندین سالشین نرفته یا نه رفتگی به دروغ نگوی هر روز چرکی میشه هر روز خیلی من چیزی نمیشتم ولی بیست ولی در این بخش دیگری من تو یک کروی وزبین نمیتونیم که توقف بکنم تازه برو قچاو فصل وکه هایی کارم رفته خرس کده وقت آفرینی زنکارم خیلی خر کده میرم هیچ که نمیگیری بخدا پگرش در طرف سر میکده در خونه خشتمانم یه روز از سرد میکده تازه برو چیه با نام خدا تو تری در خانه خشتمان بکه که یه روز راه نمیتم باید چنگ خود کدگی شرمنده کدی ایت دختر خوب نمی برومده دختر میشدیم سگ نمیگیفتگ ما ایت دختر یه روز با پیش میکردن ایت کلینی خوب نمی برویا سرون پوری خوک چنگ اونجا رو بی آخه اون میشب من تازه نرفتیم چیر کبی همین خانه رو هر روز تو میرفتی ها این روز ما نتونستم چیر کجا رو بی؟ اگه دیدی که ما برای کروی زمانه نمیشدیم نمیشوه نه ایت دختر خوب کلی نمی برومده ایت ترچ کلا میگیره تماشاچیان عزیز بیاید میگذاریم با بخش دیگری برنامه حیات بومرنگ میرویم و پیگیر باشید که باز شهلوخان آلوده چی نقشو میبره
тамошобинони азиз, ин дафъа дар бахши ҳаёт бумеранг бахши дигари мо ки сварка кардан аст ва мо тамошобинҳо мебинем ки аз рӯдаи кори мардона мебарояд ё ин ки не ё ин ки дар охир қоил мешавад ки наметавонам када. Биёед бибинем чӣ хел мекунам. Ман ёд наметиҳам. ой хома сӯзонди. Маладес. курта дар нагирад бо. фикр мекунам кифоят шаълу ту тавонисти ту метавони кораи мардона дар оянда иҷро кунӣ, аммо ман наметавонам. не ки ман наметавонам, гуфта мемонам ки натонистам. баҳои шаълу 5 тамошобинон. бибинед ки дар ҳақиқат тавонист, аввал ба натонист, баъдан ёд гирифт. агар ҳамин қоҳона дар титиан сварка мекунӣ? фақат нагӯй ки ҳамон қарати кардӣ? мо дар ҳақиқат баҳои 5 ро ба шаълу туҳфа мекунем, барои ки аз рӯдааш баромадааст, аллакай бахши мо анҷом ёфта, не ки ӯ ҳолиам сварка кардиса. дихта бас кун. ҳайрон нашавед. инҷо на хонаи ман аст, на хонаи Шаҳлобону. инҷо дараи хушманзараи Қаратоғ аст ва акаи Суҳроб соҳибхона ҳастанд. Ва баҳри анамин қадамҳои меҳмонон барои мо хӯрокҳои болаззат омода карданд ва аз нӯшу неъмати ин хонадона ҳатман намак мечашем. Шаҳлобону гиред авқот хӯрок нашавад ва сари анамин як пиёла чой барои соҳиби хона. ташаккур. Саломат бошад ва мегузарем ба бахши савол-ҷавоб. хурда савол-ҷавоб мекунем. ҳамин тамошобинои мо ҳамаш мепурсанд ки ҳамин духтарак чанд сола бошад, аз куҷо бошад. шумо аллакай ҳайрон кардед ҳамаро ки корҳои мардакиро метавонед. шумо дар қишлоқ кор кардагӣ будед ягон вақт? не. духтари шаҳре ё духтари деҳот? шаҳрам. чанд сол шуда душанбе зиндагӣ мекунед? ай кӯдакӣ. ай соли худ ман мешинасам. яъне шумо бори аввал дар деҳа корҳои мардакиро иҷро кардед? мо ҳавлиам дорем ё ки кори деҳагӣ. фақат нагӯед ки дар зиндагӣ мардакам. хайр дар зиндагӣ як занак дар 40 ҳунар камаем. мардагиам ёд мегирем. шаълуҷон дар чашми ман 16 сола метавӣ, тарифи бад нашавад 18 сола метавӣ. леки тамошобини мо бисёр савол метиҳанд ки ҳамин духтарак чанд сола бошад? тай 40 ҷиям. холашка? холашка. серьёзно? соҳиби чанд фарзандӣ? 3 фарзанд. намегӯй ки ту соҳиби 3 фарзандӣ? 3 фарзандам, худо ба шукр. хонаву дари алоҳида дорӣ? шукри алло. беҳтарин зиндагиро ба фикрам сазоворӣ. вақте фарзанд дорӣ ту давлати калонро соҳибӣ? бале. ташаккур. фарзанди калонӣ чанд сола аст? 14 сола мешавад. бача духтар? ҳар сеж духтар. беҳтарин Шаҳлобону. ки мегӯяд ки фарзанди Шаҳлобону 14 сола? худо ранги 14 солоӣ? раҳман. ташаккур. ва ин хӯрока ту напухтӣ? тамошобинон тариф наша, ин хӯрока ин напухта? ман рӯз кори марда кардам. ина соҳиби хона карда, яъне ки ман пухтам? на худо пухтӣ, кай пухтӣ ту ход. кани хӯркани чӣ хел аст? я ҳавли руфта натонистӣ? ба худо ин қадар қим буда, ара қум рехт бовар мекунӣ? сару рум дар ӯ хоку ҷару тепа бадтар шид. офарин занакои деҳа ки тоқат мекунанд, сар мехезанд, ҳавлӣ меруванд, гов медӯшанд, бо фарзандашон дар тамоми хӯроки саҳарӣ мекунанд. ман аҳсан мегӯям, ман офарин мегӯям ба занакои деҳот ба худо. дар ҳақиқат шумо кори замин мекунанд. беҳтарин инсонҳо дар ҳамин деҳот ба воя мерасанд, ки ҳама корҳоро мекунанд. имрӯз бибинед ки ман кори замонро иҷро карда натонистам ва Шаҳлобону аз рӯи кор қариб ки баромад. дар ҳақиқат қоил мешавем ки дар ҳақиқат баромад ва гирусна ҳам монд, ман ҳам гирусна мондам. биёед мегузарем қисми хӯрдани хӯрок. мо имрӯз аз ҳаёти шахсии Шаҳлобону чанд саволе ки важни ҳаст ва тамошобини мо мехоҳанд дар ин бора пурсон шаванд ва ҳақиқатро донанд савол-ҷавоб мекунем. Шаҳлобону, шумо аслан зодаи кадом минтақаи Тоҷикистон ҳастед? бобо бибим аз Ҳисорам. аз Ҳисор? дараи Алмосӣ. дараи Алмосӣ. худатон дар Душанбе аз ҳамон замони хурдсолӣ калон шудед? дар Душанбе калон шудем. ба деҳа кам меоед ё ки не? не кам мебиям. Қаратоғ омадагӣ ҳастед? не якум бор омадам. Шаҳлобону, шумо кадом мактабро хатм кардед? мактаби 54 ба номи устод Лоиқ Шералӣ. я шаҳри Душанбе? шаҳри Душанбе. беҳтарин. ва таҳсил кардаи кадом донишгоҳи Тоҷикистон ҳастед? техникӣ ба номи устод
осими осими беҳтарин кадом факулта факултети инженер бизнес менеджмент. шумо дар чандин киноҳо нақши асосиро бозӣ дед, яъне роли марказиро. Филми ашк ки ҳамеша ҳаводорони шумо онро ба хубӣ ёд доранд ва ин филм ба шумо чӣ дод? Карьера дод? Карьера? Намегум ки карьера дод. Просто бисёриҳо мумкин ман ба ҳамин филм шиносам. Ман то ҷое медонам шумо бештар как модел магазинҳоро реклама мекунед. Росташро гӯям, шумо как худро модел меҳисобед? Не. Баъд мисли ки моделҳо реклама мекунанд ҳамон хел дар назарҳо мебинем ку. Не, ман худам модели ҳисоб намекунам. Хай бисёр мағозаҳо Реклама мекунед. барои мағозаҳо реклама чун певай мекунам. Албатта бепул намекунед. Не, бепул. Аз ҳамон мошин фуромадан қатъи ман ҷанҷол дорӣ. Чӣ мақсад дорӣ? Охи ай худи душанбе мая оварди гуфти 2 километр раҳ иҷа 100 километр раҳ буда гуфти боғи Фарҳоди Ширин мебарам. Кани Фарҳоди Ширин боғот? Кани? Боғи Фарҳоди Ширина ба фикрам чапа кардиям. Омадам ягон боғ нест, на Фарҳод чай, на Ширин чай. Так ҷо? Дарё бурда. Дарё. ҳозир меравем, шумо хавотир нашавед, шумо дар инҷаш хоб намеравед. ҳатман ба душанбе мерасем, ба манзилатон шуморо бурда мерасонем. Ва ин биёед тамошобинони азиз, ана ҳамон чанд бахше ки мо мавриди пешниҳоди шумо карда будем, албатта шумо баҳогузори асосии мо шавед ва бубинед ки дар ҳақиқат Шаҳлобону аз одаи ҳамин бахшҳои мо баромаданд ё ин ки не. Барнома фарҷоми барномаи мо аст ва Шаҳлобону дар охир чӣ пайғоме баҳри тамошобин доред? Ман барномаи шуморо эҳтиром мекунам, мухлисони шуморо. Беҳтарин. Барои мардуме ки гапҳои хуб менависанд, раҳмати калон. Ташаккур, ман бовариди комил дорам ки пас аз тамошои ин навор ҳамагӣ роҳатон баланд мешавад ва шумо комментарҳои хубро дар ҳаққи ману Шаҳлобону менависед. Тансиҳату хотирҷамъ бошед, бо барномаҳои ҳаёт бумеранг бимонед ва тозатарин барномаҳои мо ҳоло дар пеш ҳастанд. Хайр. Иншаллоҳ. салом дӯстони азиз, салом бародарои азиз. Дар канали Ҳаким ТВ бисёр видеоҳои аҷоибу ғароиб рафта истодааст. Ин бародари мо дар шаҳри Фаронса. Агар шумо мехоҳед ки аз ҳамаи видеоҳои ӯ бохабар бошед, пас ба инҷо ҳатман назар карда аз номи ман салом навиштану подписата кардан ва лайк гузоштанро ҳеҷ гоҳ фаромӯш насозед.